Бардоро, ина планшет дига барои ҷияна гирифтаи тағам ва планшети Умио A10 Pro 7,5 рубл, 6,26. Ози планшетдан подарка дорем. Худо хоҳад, тағая подаркаи дигара худаш мегирад. Ку тағая дасти муборак табзан. Я подаркаи худаш ку чиай? Тағая табиги фақат. Хоб. Бачи хуш мекафа. Яъне чӣ буромад? Ма дидесам колонка. Колонка 1500 рубла. Ҳоз таға колонкаи 1500 рубла қатор мемонанд, выбор мекунед то 1500 рубл любой колонка дар ихтиёрут. Ятш подарка мурак шавад таға. Колонкаро нишон те. Биё акай А20 А14 маълим биёяд дасти муборак хита бинем. Ку худа чӣ подарка муря? Барои дигарро подарка гирифти додимо. Бисмиллоҳ, ан кани маълим ят чагир. Иншоалло дасти. Маълим дасти бо баракат на ду та се та подаркаи чотка чотка буромад. Ба худо. Ба худо қасам мехӯрем. Бигирад дига маълим, ба худо ишам намед. Э бача, подарка чӣ ба холиай? Маълим ту тақдир дорӣ. Просто маълим ҳисоб китоб карда худаш дида буд ҳамон холиай. Ай рӯи формулаи математики пол низадагиай. Вишки, вишки, опа. Стрижни машинка 1300 рубла. Тага ришгирай дорӣ? Ё ришгирай доштаю, тага бояд ришгирай дига подарка мебарим иншоалло худо хоҳад. Ниё ки тага, ини мошинкаҳое ки инҷа дести? Ина, ина якта мошинка вариант тага. Ина дута мошинка вариант. Ина сеюмш мошинка вариант. Ина чорумш, панҷумш инҷа вариантҳо мошинка подаркаро ба вариант чикесен, диди тага? Любой ча выбор ки, ятш худа подарка. Ина, кадомша мегири тага? Любой чӣ подарка. Ҳамаш. Ҳо. Маълим выбор кардӣ? Ина ирам ҳаст, ин ирам ҳаст, ирам нигоҳ кута. Ин ирам нишон, ҳама иншам заряд нишон медиҳад, ишам нишон медиҳад. Ишам заряд нишон медиҳад ина. Ин ишам, ин нишон намедиҳад, иш нишон намедиҳад. Нархҳои мошинкаҳои 1300 рубл, масалан сар мешавад, 1000 рубл сар мешавад. Ин хеле 1300 рублаш ина. Вот. Хоб, ина тағоз ям мошинкаша выбор мекунад, инҷа бошад колонкаҳои бардорро бибинед ку, кани и ҳамшаҳри мо чиро выбор кард? Барафон. И тупча мебари колонкаро гиром мекунӣ, дар центри Ваҳдат бара футбол мекунӣ. Дар кӯча. Моделша гап занам? Хоб, модели ҳозир як дақиқа, ман моделша аввал бинам ку, моделаш BR BR 23 мебурад, брат. Ҳозир бе колонкаро аввал подключать кунем ку мехона, намехона. Бо ки колонкаи намехондагӣ подарка додесиян. Да, ку кани як бор мехон, монш ки музыка. Любой намуд музыка мон борад. Тоҷики мон ки ҳамин бачаҳо занҷа буран рақс кунанд. Аҳа. Хоб, ни а 14 маълим айн аст, телефони сери. Сабз сафед. Маълим телефонша туғри кесем. Амора выбор кардиам маълим? Гап нест ина. О, ана, пад музыка. Подаркаҳо пад музыка бигӣ таға. Ина маълим мошинкаша подаркаша выбор кард. Ҳазор раҳмати калон маълим барои омадагитон. А маълим я дуомон бути як, а музыкара канта пас ина дуомон бути маълим. Даст дуои маълимо тезтар ба қабул мешавад. Беҳтар шаҳидаву. Омин. Аллоҳ акбар, ҳазор раҳмати калон устод. Ҳамкасб. Ана маълим, маълим. Гап нест. Хоб ина бачаҳо бемол омода мегӯен, оли подаркаҳомон масалан як галаи дига. Эҳе. Дидесе гап нест, тағарам подаркаҳоро дида омадага. Так шо шумо ҳам метавонед ки бемол омода гиред.